ассалому алайкум бинандаҳои азиз. барномаи ахборро манзури шумо менамоем. 20 май президент Федератсияи футболи Тоҷикистон, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ, раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо сафари корӣ ҷиҳати иштирок дар таҷлили рӯзи ҷаҳонии футбол дар маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид вориди шаҳри Нью-Йорки Штатҳои Муттаҳидаи Америка шуданд. дар назар аст ки зимни ин сафар раиси маҷлиси миллии муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳамоиши сатҳи баланди Созмони Милали Муттаҳид ба муносибати таҷлили рӯзи ҷаҳонии футбол иштирок ва суханронӣ карда дар ҳошияи ин чорабиниҳо як қатор мулоқотҳои дуҷонибаро анҷом медиҳанд. 21 май раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳошияи таҷлили рӯзи ҷаҳонии футбол дар маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Нью-Йорки Штатҳои Муттаҳидаи Америка бо президенти иҷлоси 79-уми маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид Филемон Янг мулоқот намуданд. зимни мулоқот маҷмӯи масъалаҳои ҳамкории ҷумҳурии Тоҷикистон бо Созмони Милали Муттаҳид ва ниҳодҳои он баррасӣ гардид. нақши маҷмӯаи умумӣ ҳамчун ниҳоди бонуфузи Созмони Милали Муттаҳид дар пешбурди ташаббусу пешниҳодҳо оид ба ҳалли мушкилоти мубрами ҷомеаи ҷаҳонӣ муҳим арзёбӣ карда шуд. зикр карда шуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар партави ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раванди амалисозии стратегияи миллии рушд то соли 2030 ҳамчун дурнамои таъмини рушди устувор ва некуаҳволии аҳолии кишвар таваҷҷӯҳи хоса медиҳад. дар ин зимн нақши парламенти миллӣ ва ниҳоди қонунгузори кишвар дар рушди заминаҳои ҳуқуқии муҳтавои рӯзномаи 2030 ҷиҳати ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор назаррас арзёбӣ гардида аз ҳамкориҳои мунтазаму судманди Созмони Милали Муттаҳид бо парламентҳои миллӣ истиқбол карда шуд. бо қаноатмандӣ таъкид гардид ки Тоҷикистон масъалаҳои об ва иқлимро дар меҳвари сиёсати байналмилалии худ қарор дода яке аз кишварҳои пешбарандаи рӯзномаи обу иқлим ба ҳисоб меравад. Тоҷикистон дар доираи иқдоми эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ба баргузории нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо 29-31 май соли 2025 ҳамаҷониба омодагӣ мебинад. ҷонибҳо зимни мулоқот оид ба вазъи имрӯзаи мураккаби сиёсии ҷаҳон, паҳншавии ҷиноятҳои фаромиллӣ ва чолишҳои асосии амниятии ҷаҳони муосир, аз ҷумла масоили барқарор гардидани сулҳи устувор, суботи пойдор ва рушди иқтисодию иҷтимоии Афғонистон табодули андеша карданд. дар фарҷоми вохӯрӣ ҷонибҳо андешаҳои худро оид ба аҳамияти таҷлили рӯзи ҷаҳонии футбол дар сатҳи маҷмӯаи умумӣ барои кишварҳои узви созмон иброз намуда изҳори боварӣ карданд ки ин иқдом омили таконбахши рушди футбол ва варзиш дар саросари олам мегардад. муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба муҳтарам Филемон Янг барои дастгирии пайваста дар раванди татбиқи қатномаи маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар бораи эълон доштани 25 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол изҳори сипос намуданд. 21 май раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳошияи чорабиниҳои ҳафтаи футболи маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Нью-Йорки Штатҳои Муттаҳидаи Америка бо дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш мулоқот карданд. дар рафти мулоқот масъалаҳои ҳамкории Тоҷикистону Созмони Милали Муттаҳид мавриди баррасӣ қарор дода шуд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ таъкид доштанд ки Тоҷикистон ба тавсияи ҳамкориҳо бо Созмони Милали Муттаҳид аҳамияти хос медиҳад ва онро яке аз шарикони муҳими худ дар арсаи байналмилалӣ мешуморад. зимни вохӯрӣ раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҳолати ҳамкориҳои рӯзафзуни Созмони Милали Муттаҳид бо парламент
парламентҳои миллӣ изҳори қаноатмандӣ намуда доир ба саҳми мақомоти қонунгузори кишвар аз ҷумла палатаи болои он дар амалисозии ӯҳдадориҳои байналмилалӣ, татбиқи вазифаҳои стратегияи миллии рушди Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ки ба рӯзномаи 2030 ва ҳадафҳои рушди устувор мутобиқ шудаанд, ибрози назар карданд. Баррасии масъалаҳои ҳамкорӣ дар соҳаи об, тағйирёбии иқлим ва таъсири оқибатҳои он ба башарият, инчунин пешгирии офатҳои табиӣ ва ҳифзи пиряхҳо аз мавзӯъҳои муҳими мулоқот буданд. дар ин робита ҷонибҳо доир ба аҳамияти конфронси байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ки аз 29 то 31 май дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад, табодули андеша намуданд. ба нақши калидии Созмони Милали Муттаҳид баррасии масоили амниятӣ, бахусус вокуниш ба хавфу таҳдидҳои афзоишёбандаи ҷаҳони муосир, бахусус терроризм ва ифротгароӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир карда шуд. бо таваҷҷӯҳ ба вазъи имрӯза дар Афғонистон таъкид гардид ки Тоҷикистон ҳамеша ҷонибдори барқарории сулҳу оромии комил ва рушди босуботи он буда, талошҳои муштараки ҷомеаи ҷаҳонӣ ва Созмони Милали Муттаҳидро дар ҷодаи барқарорсозии сулҳу субот дар ин кишвари ба мо ҳамсоя ҷонибдорӣ менамояд. дар идома аз сатҳи кунунии муносибатҳо ва таҳкими равобити дӯстона ва ҳамсоягии неки Тоҷикистон бо кишварҳои минтақаи Осиёи Марказӣ изҳори қаноатмандӣ карда шуд. имзои шаҳрнома миёни ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Қирғизистон дар бораи сарҳади давлатӣ омили муҳими таҳкими сулҳу субот ва муносибатҳои дуҷониба дониста шуд. ҳамчунин ҷонибҳо оид ба дигар мавзӯъҳои мубрами рӯзномаи байналмилалӣ табодули назар карданд. 21 май раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар маросими ифтитоҳи намоишгоҳи рақамӣ таҳти унвони «Риштаҳои анъанаҳо» ҷашни мероси фарҳангии Тоҷикистон ки дар намоишгоҳи маъруф Артич Ҳауси шаҳри Ню-Йорк баргузор гардид, иштирок ва суханронӣ намуданд. намоишгоҳи мазкур дар шакли лоиҳаи интерактивӣ ҷиҳати муаррифии мероси фарҳангии башар омода карда шудааст. 21 май раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар маросими ифтитоҳи намоишгоҳи рақамӣ таҳти унвони «Риштаҳои анъанаҳо» ҷашни мероси фарҳангии Тоҷикистон ки дар намоишгоҳи маъруфи Артик Ҳауси шаҳри Ню-Йорк баргузор гардид, иштирок ва суханронӣ намуданд. намоишгоҳи мазкур дар шакли лоиҳаи интерактивӣ ҷиҳати муаррифии мероси фарҳангии миллати тоҷик омода карда шудааст. дар даромадгоҳи намоишгоҳи Артик Ҳаус зери оҳанги ҷаззобу дилнишини сози миллии чанг маҳсули дасти ҳунармандони моҳиру хушзавқи тоҷик, сару либоси миллӣ аз ҷумла гулдузии чакан, ҳунари кандакорӣ дар чӯб, нонҳои хуштам, асбобҳои қадимаи рӯзгор, расму мусаввараҳо ва дигар маҳсулоти ватанӣ ба маърази тамошо гузошта шуд. ضمن افتتاح رسمی نمایشگاه ملی نخست رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در نزد حاضرین با نطق پرمحتوا برآمد کردند. محترم رستم امامعلی ابراز داشتند که تاجیکستان همچون سرزمین باستانی در طول هزار ساله ها همچون مرکز مکالمه تمدن ها، زادگاه شاعران نابغه و مکان گسترش عنعنه‌های جاویدانه به اهل بشر خدمت‌های زیادی کرده است. با قناعتمندی ذکر کرده شد که تاجیکستان مکان یک قطار یادگاری‌های میراث عمومی جهانی یونسکو از جمله شهرک باستانی سرزم، باغ ملی تاجیکان در پامیر، ممنوعگاه بیشه پلنگان و دالان زرافشان قراقوم می باشد. در نتیجه تطبیق سیاست فرهنگ پرورانه دولت و حکومت مملکت، سالهای آخر یک قطار عنعنه‌های ارزشمند ملت ما از قبیل هنر گلدوزی چکن، موسیقی فلک، سازی رباب، عنعنه‌های بافتن اطلس و ادرس، جشن‌های سده و مهرگان از جانب یونسکو همچون میراث غیرمادی بشریت اعتراف گردیدند. مردم تاجیک با دیگر یادگاری و سنت‌های ملی خویش به مانند موضع‌های تاریخی تخت سنگین و هولبوک، آشی پلو و جشن بین المللی نوروز افتخار می‌نمایند. همچنین در مراسم افتتاح مدیر برنامه رشد سازمان ملل متحد اچیم ستینر سخنرانی نمود.
پس از انجام قسم افتتاحی نمایشگاه، رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی از نمایشگاه رقمی دیدن کردند. در مجموع نمایشگاه مذکور بازگوی تاریخ و تمدن باستانی، فرهنگ پرغناوت، احیای هنرهای قدیمی مردمی، عنعنه و ارزش‌های والای معنوی ملت تاجیک و شهادت از هنرمندی و بنیادکاری، میهندوستی و سازندگی و تمدن آفر بودن ملت تاجیک گردید. مورد به ذکر خاص است که در همایش مذکور نمایندگان بیش از 50 کشور دنیا اشتراک نمودند. اشتراکداران همایش فرهنگی از شناسایی و تماشای نمایشگاه هنرهای مردمی تاجیکستان تأثیرات نیک و گوارا برداشتند. 22 مای президент Федерацияи футболи Тоҷикистон, президенти Ассоатсиясияи футболи Осиёи Марказӣ, раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар маросими таърихии нахустин таҷлили Рӯзи ҷаҳонии футбол, ки дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Ню-Йорк баргузор гардид, иштирок ва суханронӣ карданд. ҳамкорини мо гузориш медиҳанд. 22 май президенти Федерацияи футболи Тоҷикистон, президенти Ассоатсиясияи футболи Осиёи Марказӣ, раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар маросими таърихии нахустин таҷлили Рӯзи ҷаҳонии футбол, ки дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Ню-Йорк баргузор гардид, иштирок ва суханронӣ карданд. мавриди зикр аст ки маҳз бо пешниҳоди президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Ассоатсиясияи футболи Осиёи Марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ 7 майи соли 2024 маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид бо қадномаи махсус рӯзи 25 майро ҳамчун Рӯзи ҷаҳонии футбол эълон кард. муҳтарам Рустами Эмомалӣ зимни суханронӣ изҳор доштанд ки 25 май аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун Рӯзи ҷаҳонии футбол эътироф карда шуда, арзишҳои меҳварии футбол аз қабили бозии одилона, фаъолияти дастҷамъӣ ва эҳтироми ҳамдигарӣ бо усулҳои фаъолияти Созмони Милали Муттаҳид ҳамсон мебошанд. таъкид гардид ки таҳти роҳбарии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар Тоҷикистон таи солҳои охир ба рушди футбол таваҷҷӯҳи хос нигаронида мешавад. дар ин ҷода амалисозии стратегияи рушди футболи миллӣ то соли 2026, заминаҳои мусоиди густариши футболи ҷавонон, рушди инфрасохтор, баландбардоштани сатҳи лигаҳои касбӣ ва омодасозии мутахассисони соҳаро дар кишвар фароҳам оварда истодааст. аз пешравию комёбиҳои дастаҳои миллӣ ва мунтахаби ҷавонону наврасони мамлакат дар сатҳи минтақавӣ ва ҷаҳонӣ изҳори қаноатмандӣ карда шуд. ҳамзамон ҳамкориҳои босамари Федератсияи футболи Тоҷикистон бо Федератсияи байналмилалии футбол, аз ҷумла дар самти татбиқи барномаҳои байналмилалӣ оид ба рушду маъмулгардонии футбол назаррас арзёбӣ гардид. муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои пешбурди муштараки ташаббуси болозикр ба ҷониби шоҳигарии Баҳрайн, Либия ва ба кишварҳои ҳаммуаллифи қадномаи Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба Рӯзи ҷаҳонии футбол, инчунин барои дастгирию ҳамкориҳои судманд ба президенти Федератсияи байналмилалии футбол Ҷани Инфантино изҳори миннатдорӣ карданд. дар охир муҳтарам Рустами Эмомалӣ изҳор доштанд ки Рӯзи ҷаҳонии футбол василаи муҳими тарғиби варзиш ва пешбурди ҳадафҳои Созмони Милали Муттаҳид оид ба таҳкими сулҳ, ваҳдат ва рушди устувор гардида, Федератсияи футболи Тоҷикистон омода аст ки дар раванди фарогиртар ва таъмини дастрасии футбол бо Федератсияи байналмилалии футбол, Созмони Милали Муттаҳид ва тамоми ҷонибҳои ҳавасманд ҳамкорӣ густурда дошта бошад. имрӯз аҳли сайёра ба раванди тағйирёбии иқлим мувоҷеҳ гардидааст. бо мақсади ҳифзи ҳама гуна арзишҳои иҳоташудаи ҳаёти инсонӣ, сокинони сайёраро зарур аст ки тамоми равандҳои фаъолият ва зиндагии рӯзмарраро бо дигаргуншавии иқлим мутобиқ сохта, барои худ ва атрофиён зиндагии шоиставу бехатарро таъмин намоянд. вобаста ба паёмадҳои тағйирёбии иқлим Дилшод Ҳакимзода гузориш медиҳад.
тағйирёбии иқлим таваҷҷӯҳи аҳли сайёраро ба худ ҷалб намудааст, зеро он ба тамоми мавҷудот аз қабили инсон, обу ҳаво, набототу ҳайвонот таъсири амиқи худро мегузорад. Масалан, дар натиҷаи тағйирёбии иқлим захираҳои обӣ коҳиш ёфта, пиряхҳо бо суръати баланд об мешаванд, ки дар натиҷа хушкшавии майдони кишт васеъ ва ҳосилнокии зироати кишоварзӣ кам мегардад. Чунин ҳолати табиӣ агар пешгирӣ карда нашавад, иқтисодиёти ҷаҳонро ба буҳрон гирифтор намуда, ба оромиши аҳли сайёра халал ворид месозад. яъне дар натиҷаи ивазшавии ҳарорати ҳаво, норасоии обу ғизо дар бозори истеъмолӣ авҷ гирифта, фишангҳои иҷтимоиро дар ҷаҳон ба вуҷуд меорад. ин масъала зери таваҷҷӯҳи пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, вобаста ба ташаббусҳояшон ки марбут ба ҳалли масъалаҳои обу иқлим мебошад, аз ҷониби Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид бо ҷонибдории аксарияти давлатҳои ҷаҳон 5 қарордоди муҳим қабул гардид. Масалан, соли 2003 соли байналмилалии оби тоза, солҳои 2005-2015 10-солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт, соли 2013 соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об, солҳои 2018-2028 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор, соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо. тадбирҳои андешидашуда бешубҳа барои таҳкими тавонмандии кишварҳо дар мутобиқшавӣ ва коҳиш додани осебпазирӣ ва тағйирёбии иқлим аз ҷумла тавассути кӯмаки молиявии кишварҳои рушдёфта мусоидат менамояд. ҷумҳурии Тоҷикистон стратегияву барномаҳо дар ин самт қабул намуд, ки амалишавии онҳо ба беҳдошти муҳити зист, пешгирӣ аз таъсири тағйирёбии иқлим, ҳифзи пиряхҳо нигаронида шудааст. аз ҷумла стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, стратегияи миллии мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлими ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, стратегияи рушди иқтисоди сабз барои солҳои 2023-2037, стратегияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба паст кардани хавфи офатҳои табиӣ барои солҳои 2019-2034, стратегияи миллии оби ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040, барномаи давлатии экологии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2028, барномаи давлатии омӯзиш ва ҳифзи пиряхҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2010-2030 мебошад. ҳуҷҷатҳои стратегии мазкур ба таҳия ва татбиқи сиёсати тағйирёбии иқлим ва мутобиқсозии кишварро ба он мусоидат мекунад. ҳадафи он дастгирии рушди иқтисодии Тоҷикистон ва суръатбахшии тамоми соҳаҳои иқтисодиёт мебошад, бахусус бахшҳои энергетика, об ва кишоварзӣ ҳамчун самтҳои афзалиятнок муайян шудаанд. Тоҷикистон ба таъсири тағйирёбии иқлим ва захираҳои обии пиряхҳо хеле осебпазир аст. аз ҷумла бар асари тағйирёбии иқлим дар 10-солаҳои охир аз 13 000 пиряхи Тоҷикистон 1000 онҳо об шуданд. аз ин рӯ Тоҷикистон доир ба тағйирёбии иқлим дар сатҳи байналмилалӣ ташаббусҳои худро амалӣ менамояд. махсусан вобаста ба ин масъала бо ташаббуси Тоҷикистон қатномаи Маҷмаи Умумии Созмони Милали Муттаҳид дар бораи эълон намудани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 март рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо қабул гардида, фонди мақсадноки байналмилалӣ оид ба масъалаҳои ҳифзи пиряхҳо таъсис дода шуд. тадқиқотҳо нишон дода истодаанд, ки дар натиҷаи тағйирёбии иқлим тақрибан дар солҳои охир 30% ҳаҷми пиряхҳо об шудаанд ва он моделҳое ки маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи Миллии Илмҳо ба роҳ мондааст нишон медиҳанд, ки дар 100 соли оянда боз ҳам обшавии пиряхҳо зиёдтар мешаванд. бинобар ин ташаббусҳои пешвои миллат ки равона шуданд ба ҳифзи пиряхҳо, ҳифзи захираҳои об саривақтӣ буда, ин на танҳо барои ҷумҳурии Тоҷикистон, балки ин барои тамоми Осиёи марказӣ ва дунё мебошад. аз ҳама масъалаи ташвишовари ҷаҳонӣ ин аст, ки гармшавии иқлим дар миқёси олам таъсири манфии худро дар шакли пастшавии сифати ҳаво ва ифлосшавии муҳити зист, саломатии аҳолӣ, заифшавии қабати азонии атмосфера, обшавии пиряхҳо, ифлосшавии обҳо, нобудшавии ҷангалзорҳо, мушкилиҳо дар соҳаи кишоварзиву чорводорӣ, зери об мондани баъзе минтақаҳои соҳилӣ, биёбоншавии заминҳо ва вайроншавии роҳҳо
می‌رساند. باید گفت که تشبس‌های جانب تاجیکستان در فهمیش درست مسئله‌ها و مشکلات مربوط به آب در سطح جهانی و حل آنها برای رشد اقتصادی و اجتماعی، تامین استواری، حفظ محیط زیست، به دست آوردن صلح و ثبات و در مجموع رشد استوار سهم ارزنده دارد. دلشاد حکیم‌زاده، مقصد اخبار. تبادل تجربه، آموزش دستاوردهای ساحوی و اساس به گسترش بیشتری روابط طرفین. بار اول در تاجیکستان نمایشگاه سلامتی و زیبایی تشکیل کرده شد که از 22 تا 24 می در مرکز بین‌المللی اکسپو دوشنبه ادامه می‌یابد. Inter Health and Beauty Tajikistan намоишгоҳи байналмилалии зебоӣ ва саломатӣ дар шаҳри Душанбе аз ҷониби палатаи савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардида дар он бештар аз 50 ширкати истеҳсолкунандагони маводи ороишиву тиббӣ ширкат доранд. намоишгоҳ таҳти унвони зебоӣ ва саломатӣ бори нахуст ташкил гардида дар доираи он хизматрасониҳои муосири самти ороишот, маҳсулот ва таҷҳизоти тиббӣ муаррифӣ мегардад. аввалин маротиба намоишгоҳи байналмилалии молҳо ва хизматрасониҳо дар самти зебоӣ ва ороиш Inter Health and Beauty Тоҷикистон 2025 ташкил ва баргузор карда шудааст. боиси ифтихор ҳаст ки дар ин чорабинӣ имрӯз корхонаи ширкатҳои ватанӣ ки маҳз ба истеҳсолоти таҷҳизотҳои маҳсулотҳои тиббӣ, асбобу ашёҳои тиббӣ, дар маҳсулотҳои ороишӣ, косметологӣ дар инҷа фаъолият мекунанд, дар инҷа муаррифӣ карда шудагӣ ҳастанд. дар намоишгоҳ маҳсулоти нави саноати дорусозӣ ва соҳаи косметология, маҳсулоти ороишӣ ва нигоҳубини пӯсту мӯй, номгӯи маҳсулоти ғизои солим ва хидматрасонии тиббӣ ба маъраз гузошта шудааст ки ҳар як нафар дар баробари мутахассисони соҳавӣ метавонанд бо навтарин дастовардҳои соҳаи зебоӣ ва саломатӣ шинос шуда аз машваратҳои коршиносон низ баҳравар гарданд. ҷамъияти мо тасмим гирифтааст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсоли таҷҳизотҳои тиббии ватаниро ба роҳ монем. дар 3 соли охире ки мо дорем фаъолият мекунем, айни ҳол мо бинои лозимаро гирифта ба сохтмони бино шурӯъ кардем ки дередер моҳи октябри соли ҷорӣ аввалин таҷҳизотҳои тиббӣ бо бренди нави умумии ҷаҳонӣ ба исми рози тиб ба роҳ монда мешавад. мо бо ширкати ҷумҳурии исломии Эрон ки худ намояндаи 9 ширкатҳои бузурги тавлидкунандаи таҷҳизоти тиббии ҷумҳурии исломии Эрон мебошад, бо ино қарордодҳои хеле бузург бастем ки дар навбати худ дар Тоҷикистон омада технологияи муосири ҷумҳурии исломии Эронро оварда дар Тоҷикистон таҷҳизоти истеҳсоли тиббии ватании ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда мешавад. дар заминаи нахустин намоишгоҳи саломатӣ ва зебоӣ дар Тоҷикистон дар баробари ширкатҳои ватанӣ истеҳсолкунандагони ҷумҳуриҳои Ҳиндустон, Эрон, Чин, Покистон ва Узбекистон дастовардҳои соҳавии худро муаррифӣ мекунанд. мо якумин истеҳсолкунандаи заъфарон дар Тоҷикистон мебошем. маҳсулоте ки мо истеҳсол мекунем дар 7 мамлакати ҷаҳон мешавад. мо тухмаша аз Италия харидорӣ намуда истеҳсолотро ба по гузоштаем. мо дар намоишгоҳҳои байналмилалӣ иштирок карда маҳсулоти ватании худро дар дохили шаҳр ва аз шаҳр берун мехоҳем муаррифӣ кунем. бояд гуфт ки дар асоси намоишгоҳи байналмилалии зебоӣ ва саломатӣ дар шаҳри Душанбе дар гӯшаҳо имконоту намунаҳои иқтидори истеҳсолӣ инъикос ёфта, ҳамзамон барои равнақ ва ба роҳ мондани ҳамкориҳои тарафайн байни истеҳсолкунандагони давлатҳои иштирокчӣ замина фароҳам омад. бо чунин асос барои таъсиси корхонаҳои муштараки саноатӣ, воридоту содироти маҳсулот ба кишварҳои ҳамдигар ва баҳри афзоиши ҳаҷми гардиши мол тавофуқот низ ба вуҷуд омад. Фахриддин Муҳаммадёсов ба Удуристан, ахбор, нахустин намоишгоҳи байналмилалии зебоӣ ва саломатӣ. ободонӣ дар маҳал дар диҳаи соли ҷамоати деҳоти моғиёни шаҳри Панҷакент бо саҳми сокинон сохтмони 3 синфхонаи иловагӣ ва биноҳои ёрирасон идома дорад. гузориш дар ин хусус.
در دهه‌های جماعت دیهات موقعیان شهر پنجکن انعنه بنیاد سیمخانه‌های ایلوگی از جانب ساکنان بر علا به نظر می‌رسد. خصوصا سال گذشته در دهه ساری این جماعت با تشبث آموزگار سابقه‌دار رستم رجبوف و سامی اهولی به طریق حشر 6 سیمخانه ایلوگی در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 28 ساخته به استفاده دادند. اکنون خوانندگان در سیمخانه‌های برهوا و شرایط معاصر به علم آموزی و آموزگاران به فعالیت مشغول می‌باشند. سال جاری باشد ساختمان 3 سیمخانه، یک حجره کاری و بیناهای یورسان رفته ایستاده است. بعد ساختن این سیمخانه‌ها مشکلات جای داشته در این سمت پورا برطرف می‌گردد. با گفته همدیگان آموزگار سابقه‌دار رستم رجبوف این سیمخانه‌ها را پورا از حساب مبلغ‌های ذخیروی خودش و فرزندانش بنیاد کرده ایستاده است و امروز روند کارهای ساختمانی در دیگر انشاءات یوریرسانی مؤسسه با مرام جریان دارند. همچنین در دهه سال از جانب جوانان تشبثکار و وطندوست میدانچه ورزشی ساخته می‌شود. امروز روند کارهای بنیادی به خاطر رشد ورزش و جلب جوانان به حیات سالم در این دهه دوردست کوهستانی مرام تازه دارد. این است که همروزه ساکنان زیاد به حشر برآمده برای هر چیز زودتر به استفاده دادن آن کوشش نموده ایستادند. با پیروی تشبث جناب عالی محترم امام رحمان ما کلی ساکنان دهه سوار تصمیم گرفتیم که در دهه یک ورزشگاه زمانوی بنیاد نماییم که این ورزشگاه آینده برای تمام همین ساکنان دهه خدمت نماید. پیر و جوان می توانند که آمده در همین جا با ورزش مشغول شوند و آینده خود را سالم نگاه دارند. در دهه خیزن بالا باشد میدانچه ورزشی زمانوی بنیاد گردیده است و طفلان و نورسان دهه در اینجا با شادی و نشاط مشغول بازی اند و در دنیای طفلی خود اندرمان شادی و سرور ایام بیغمی. در بنیاد این انشاءات ورزشی نیز سهم جوانان و ساکنان دهه نظررس می باشد. ساکنان منطقه در جاده کشاورزی نیز نشاندادهای چشمرس را نائل گردیده در تامین بازار استعمالی نقش خود را میگذارند. اقلیم معتدل منطقه با آن مساعدت میکند که کشاورزان در زمینهای خود کارتوشکای خوش‌صفت پرورش و استحصال کنند. دهقانان منطقه در همه شکل‌های خواجگی‌داری در میدان 160 هکتار کارتوشکا کیش نمودنی‌اند. فعلا در مساحت 140 هکتار زمین این زراعت سرطلب کیش کرده شده. دهقانان عزم دارند با استفاده فرصت و خریداری تخمی‌های خوش‌صفت و سرحاصل در میدان باقی مانده کارهای کشاورزی را به انجام رسانند. دلیری بازار، شهباز قربانزاده، شهر پنجکن، اخبار. برای به طلب و سری وقت جمع‌آوری نمودن حاصل غله‌دانگی‌ها از 460 کمباین غله‌درو 95% آماده کارند. گزارش همکاران ما. موافق معلومات آماری میدان عمومی غله‌دانگی‌ها در خواجگی‌های غله‌کاری ولایت ختلان 134,691 گکتار را در بر می‌گیرد که وابسته به شرایط طبیعی در ناحیه‌های جیهون 5 و دوستی و شهر توس و ناصر خسرو جمع‌آوری این محصولات غذایی با مرام ادامه دارد. خواجگیداران کوشش می‌نمایند که به واسطه تکنیک‌های ساحوی حاصل با صفت گندم و جو را سری وقت و به تلف جمع‌آوری نموده از حاصل رنج گنج بکفارند. امسال کشاورزان زحمت پسند ناحیه 5 در 6203 گکتار زمین غله‌دانگی کشت نمودند که از این 5355 گکتارش را گندم و 769 گکتار دیگر را جو تشکیل می‌دهد. دهقانان صاحب تجربه ناحیه جیهون امسال میدان کشتی زراعت‌ها را به 17135 گکتار رسانیدند که 1909 گکتارش را گندم تشکیل می‌دهد. خوشه‌های پرباری گندم از فراوانی روزگاری مردم درک می‌دهد. در این ناحیه اقلیمش گرم، خواجگیداران با تجربه بعد جمع‌آوری حاصل فراوان گندم در کشت تکراری زراعت گوناگون را کشت نموده از حساب ثمرناک و عاقلانه استفاده بردن هر قطعه زمین و استحصال محصولات با صفت وطنی اولا احتیاجات اهل خانواده بعداً بازارهای استعمالی را تأمین نموده در پیاده ساختن یکی از هدفهای اساسی حکومت جمهوری تأمین امنیت غذایی سهم می‌گذارند.
امروز صحراهای ناحیه به میدان کارزاری حقیقی تبدیل یافته و کشاورزانش تلاش می‌نمایند که از نوع‌های بهترین تخمی غله‌دانگی‌ها حاصل فراوان و باصفت به دست آورده در وضع امروزی اقتصادی هر یک عائله بی‌ملال برای 2 سال ذخیره کافی محصولات داشته باشند. در میدان 2100 گکتار کشتی گندم گذرانیده شده است، 202 گکتار کشتی جو. از همین غله‌دانگی و از آن جمله گندم در میدان 500 گکتار علاقه جمع‌آوری کرده شده است که از هر یک گکتار 50 سنتنری گندم رو در بر میگیرد. اساساً کشاورزان نوعی گرم کشت کردند که بسیار حاصل خوب به دست آورده ایستادند. برای سری وقت به خدمت رسانیدن حاصل زحمت تکنیکا همیشه یاری رسانی مرد دهقان است. به آمادگی خوب و در خط تیار قرار داشتن کمباین‌های غله‌دره و دیگر واسطه‌های تکنیکی اینقدر میدان‌های وسیع گندم و جو را درو کردن کاری سهل نیست. در ولایت ختلان مقدار عمومی کمباین‌های غله‌دره 460 عدد را در بر گرفته. تا امروز تمام این تکنیک‌ها از تعمیر اساسی و جاری برآورده شده آماده کار میباشند که تیاری آنها 95% را در بر میگیرد. جمع‌آوری غله‌دانگی‌ها امروزها در شهر ناحیه‌های شهر توس، ناحیه ناصری خسرو، قبادیان، ناحیه 5 جیهون و دوستی آغاز گردیده است که در این شهر ناحیه‌ها کمباین‌های غله‌دره در میدان‌ها کار کرده ایستادند. هر یک دقیقه و ساعت برای خوجگیداران مهم است، زیرا در مهلت معین به اجرا رسانیدن کارهای صحرایی به پیشرفت و بلند برداشتن نشاندادهای استحصالی زمینه می‌گذارد. برای عملی گردیدن عهده‌داری و نائل گردیدن به دستاوردهای نظررسی ساحه خوجگیداران از تمام امکانیت ثمرناک استفاده می‌برند تا از ثمر مهنت حاصل دلخواه و باصفت به دست آورند. بیننده های عزیز، با دیگر خبر و گزارشات در نشرهای من بعدی برنامه‌های تلویزیونی اخبار در جریان روز شما را آشنا می‌سازیم. سلامت باشید.